ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навбар якчанд намуд мошинои нав роӣ кардам ки мо қабул кардем пешкашном мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имо экран буда роӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навбар ҳастем мошинои Volkswagen, Opel Hatchback, Opel Sedan, Opel Vectra ва ҳаста Opel Caravan, ҳаста Toyota Camry 2 ва Toyota Corolla ва Daewoo, Nexi Daewoo Matiz ва Opel Astra ва дигаран мошинои ВАЗ 2106 бо нархҳои арзон. Обшем ҳар гуна мошиное ки бо нархҳои арзон. خب دوستان از لایک رو فراموش نکنید میگذاریم و کتابتون اگر رکلام داشته باشه مرامت روی کنین. خب کورس امروزه باشد 1000 رو برابر است با 164 سومونی. نوار امروزه را سر میکنیم مرامت رفتیم. دوستان عزیز، شخصانی که میخوان که با تاجیکستان با روان کردن یک کمپانی گروزاپروس خوب رو با شما توصیه می‌کنیم که کمپانی یعقوب برای شما رو از تریتوری مسکو شما جمع میکنه و با تریتوری دوشنبه همه گوشش آورده میرسونن و این چونی 25 تا ناحیه تریتوری ختلون، شهر بختر، ووسه، کلوب، دنغره، اوبشین، کالخوزوبود، уяли обшин 25 та ноҳияҳои хатлон оварда мерасонанд. Якуним компания аст ки ба хатло ба ҳама ҷош бор ва дигар хеле дигар компаниҳо таратура клуб ва дигар таратура намераванд. дӯстони азиз, дута шаҳр мебарам мақсад ки таратура душанбе ҳамаи гӯшаш, ваҳдат, ёвон, ҳисор, обшин ҳамаи ноҳияҳош ва таратураи хатлон ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. бо мошини майдаам дорам ки метавонад ки бори мошини майда карди борои шуморо аз ҷои кортон ва аз ҷои хонатон рафта гир аз таратураи Москва област бора қабул мекунанд. агар шумо аз номи кадали мо гап занем ба шумо скидка ва арзон мекунанд. се та рақам аст ки ҳар се рақамошро кор мекунанд ва ҳар сешда имо WhatsApp пайваст дорад. грузоперовская ака Ёқуб компания боварӣ аст, мармо ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. яка мошини фурӯшӣ имрӯза аст ки Volkswagen аст ки соли барои 6 1999. Сӯзишвориш бензини холӣ, объём мотор 2 литра, коробка механика, сайстани мошин бадрон беҳтарин аст. Volkswagen 99 сол, бензини холӣ, объём мотор 2 литр, сайстани мошин беҳтарин. мошин мегӯяд ягон камбудӣ надорад ва пӯша умуман задагӣ, пӯсидагӣ, шпаклёвкаи хеле чизо умуман надорад. 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 та баллон мегӯяд 80%, 4 диска, электропакет, хаяма чи обшим дорад. нарша мега арзон мега 33000 сомонӣ аст бо муомила дорад ёки ба ягон Opel Astra J боша мега алиш Opel Astra J караван кати мақсад ки алиш мекунан хай бо уша маслиҳат мекунем мега соҳибшон. мошин дӯстон азиз айни ҳол дар шаҳри ваҳдатда қарор дорад. однои краска мошин хеле ки дасти як одамда гаштага мақсад ки мошин хеле такси хеле коро гаштаги фақат корои барои шахсӣ да. мошин мега сатфа умуман расход надорад. нархаш 33 бо муомила мекунад. хай рақамҳои мегафон шуда 24 соат кор мекунад. шахсоне ки мегиранд арзон мешавад ки ба ягон Opel Astra J караван алиш мешавад марамад. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст ки дар кузифи Hatchback соли барои 6 1995 аст ки сӯзишвориш бензини холӣ. мошин мегӯяд умуман газадагӣ нест. объём моторш мегӯяд 1.6 трамблёра. дӯстон азиз, коробкаш механика, сайстани мошин мегӯяд нахаду беҳтарин. мошин кузуфуш мегӯяд тоза. 4 та баллон 80%, 4 калпак. мошин мегӯяд хай як дона чашкаш мақсад ки варитаи дигар маҷош 100%. такси умуман гаштагӣ нест. нав хадавои кадагӣ 11 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. ҳамаш радной аст. як чашкаш хай мақсад кам тарак мега варид дорад, дигар ҳамаш соз аст. як тач хай ба хайр агар кам бошад. мошин хай салон тоза, мошин як даста, мошин такси гаштагӣ нест, бензини холӣ. мақсад мошин ҳамин хел сайстано зура ки бензини холӣ бошад. нарша мега 36 та мегем бо ягон сум муомила мекунем, срочта мега ва мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. дӯстон азиз, яъне ки пойтахтда ягон сум мега муомила мекунем. 95 сол мошинча хай соз аст. якум рақамош рақамҳои вавилон ҳаста кор мекунад ва дуюмаш мегафон инашда WhatsApp пайваст доранд. шахсоне ки мегиред маромат бо занг занед бештар маълумотҳои пурра ва аниқша аз рақамошро гиред. фақат дӯстон азиз, харидории аниқ. мошина мегӯяд барои худо мегӯяд тайёр карда будем бо сум дар кӯшда мегӯяд мошина фурӯшда будем бо арзон меша алиш не тоқа сум. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ.
Toyota Camry 2 аст ки соли барои 2008 сола ки сӯзишвориш бензини холӣ объем мотор 2.4 литра коробкаш автомата сайстари мошин бадрон беҳтарин ай мошин 1 сола танировка дорад мошин мега салон тоза радной краска хай кондиционер ҳамаи комфортуша ҳастай маълумотои пурраша мега тариқи телефон ёки аз назди капоти мошин мегад омада бинен метиҳем нархи мошина мега 115 тай бо муомила мешавад ва рақамош рақамҳои мегафон астай 115 000 сомонӣ муомила мекунанд дар назди капот хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони мошин айни ҳол дар душанбеда қарор дорад маромат занг занем беҳуда мегад нороҳат накунед чунки одамони коргара мегад фақат харидорои аниқ дӯстон азиз шумо дам агарам хали маркаҳои мошинаи фурӯшӣ мошинаи боркаш хона замин квартира ягон маҳсулот чизе ки барои реклама бошад маромат пешкаш кунем мо рекламаи чоткаш мекунем мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ боз як мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочная Toyota Corolla соли барои 2006 сол сӯзишвориш бензини холӣ мотор 1.6 литр коробка механика мошин мегад ҳолати коридай мошин мегад як даст гаштагӣ ҳастай бардорон 4 та баллон мегад мақсад ки пачка бензини холия хай леки мошина медорам дубая хай гиҷа иш аниқ мекунен мошин нархиш 70 тай айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи вахшда 70 та бисёр не камтар муомила мешавад ай мошина рости гап чанд қай нарх кардеса нарх набошад тоғир нагиса хай харидори аниқ бошед рафта аз пеш бинен қачон муомила кунен Toyota Corolla 2006 сол светои сафед мошин хай опшин соз астай мақсад ки як даст мегад мақсад ки гаштагӣ астай як даст азадагӣ хеле чор надорад рақамошон билайна шахсоне ки мегирен хай бо маълумотои пурраша гирен лайкҳо разанед ва навора падилчаш кунед мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Opel Astra J астай баъдро ки мошинча транзит 4 диска рамашка мошин мега ҳолати корида соли барои 1998 газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика ҳолати мошин мегад ҳолати корида нашуд ҳуҷҷат ва дигар чиз ягон чи гуфтагӣ нестай нарша мегад 43 000 мегем бо камтар мегад муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри душанбеда мошина рости гап маълумотош бениҳоят кам астай ҳай шахсоне ки агар харидор ки бошанд агар дар душанбе бошанд худатон рафта мошина аз пеш бинед ин ҳамин рақамҳои павилёни соҳибшавед навора то охираш тамошо кунед бо мошинаи арзон ҳар гуна ҳастай фақат лайкҳои бепула гузоред навора падилчаш кунед мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ боз як мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочная Daewoo Nexia ҳастае ки светои сафед номеро транзит соли барои 1996 сӯзишвориш газ бензин объем мотор 1.6 литр коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникаи бадро хай кам ядиҷош мақсад ки сарапина ҳастае не ки мошин мега хе соз астае нарша мега 12 000 мегем бо омада бина мега муомила ва савдо дар назди капот мекунем хай мошина рости гап маълумотош хела кам астае хоб рақамҳои телефоншон мегафона дар поини видео ҳастай мошин дар душанбе 12 000 сомонӣ бо арзон мешавад маромат шахсоне ки агар харидор бошен рафта аз пеш бинен савдо кунен фақат ба хотири меҳнатои мо фақат дастгиртон лайкҳоро фаромӯш насозем мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ Opel Astra F ҳастае ки дар кузофи караван светои вишнови олучагӣ свет соли барои 1993 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад объем моториш 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин 4 диска 4 та балонаи 80% салон то паталог нав кардагӣ хай чихол пихол ҳамаш соз астае 93 сола мошинчане ки нахада мақсад ки мошин соз астае нарша мега 18 000 сомон мегем бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Турсун зода яъне ки регарда мошин айни ҳол қарор дорад 18 тай савдо дорад хоб шахсоне ки мехарин ягон маълумотша хоҳем фаҳмидан рақамҳои тиселшон дар поини навор аста метавонед ки мақсад ки бо занг занен маълумотои пуррара гиред Opel Caravan 93 сол суд астае маромат мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ боз як мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Astra F дар кузофи хечебек светои сафеда инам хеле бадон ак радноишо ки радноист намедонам соли барои 1994 сӯзишвориш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникаи мошин мегад маълумотои бештар мегад тариқи телефон фақат тариқи телефон кади маълумотша мегуфтанд мондагиша мошин хай кам як хедҷош мақсад кам пӯшидагӣ доштае хай 94 сол астаи мошин нархиш 18500 сомонӣ савдо дорад 18500 омада мега аз пеш бинен савдо мекунем мошин бардорон дар шаҳри душанбе дае
خب این همین رقم ها مگافونشون از شخصونی که میخرین اگه با وریان داشته باشید مرامت خطونا با قطعی رقمشون زنگ زده مسئولیت کنین. فقط لایک فراموش نسازین. بگذاریم با نهم ماشین فروشی. با یک ماشین فروشی است بادرون که اوپل وکترا آ سال برایشش 1990 است که سویچش گاز بنزین سالش 90 است بادرون گاز بنزین موتور یک 6 لیتر коробка механика ماشین میگه در روی خوب تکنیکی خی 4 колпак 4 балонای средня 60-70%. اینم خیلی ماشین چه اوپشن سوزا میگه سوی بوش نرخش میگه 10000 است. خیلی که اگه اون ارزون میکنه میگه ایناش انی خدمت میگیره ممکن ارزون کنن. 10000 сомонӣ ماشین баъдон айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухтарда шаҳри қурғунтепа. хоб ин рақамҳои билайншон дар поини навор аст. шахсоне ки мехарин ягон маълумотро хоҳем фаҳмидан бо тамос гирифта худатон аз соҳибашон пурсен. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz аст ки намхали свето соли барои 1999 сӯзишриш газ бензин мотори 1 литр коробка механика сайстани мошин бадро нахаду мошин мегад дудари пешаш мегад электропакета кондиционерша мегад кор мекунад мақсад ки кондиционер мегад дорад. хай бо иша мақсад агар вайрон боша кондиционерша агон соз мекунед. Opel мақсад ки Daewoo Matiz соз. хай 4 диска нахали суратоша шавда гирифтиян опши мекад созай муомила мекире мекад срочно пул дар курай. нархи мошин 18000 сомонӣ ва мошин қарор дорад дар территорияи шаҳри Исорда. чихол пихол задаги аст. 18000 савдо дорад. рақамошон мегафон марамад. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ арзон аст ки ваз 2106 бисёр дар комментариҳо хоҳиш карданд ки ваз 2106 монем яъне соз. خب سال برای 1980 سوزشش بنزینی خالی موتور 6 لیتر коробка механика ماشین میگد در حالت خوبی تکنیکی ماشین میگد خیلی расход داره میگد کمتر مقصد کم کم کور داره نمروش ترانزیت کم کم ملیچوفکا کور دارد задний мост میگه که سوزه مقصد نرخش میگه 6000 сомонӣ бардорон бо муомила میکنن و رقمش رقم‌های авилон 6000 сомонӣ ماشین در شهر ایسوردا قرار دارد. خب رقمشون هست کار میکنم. مرامت دیگه معلومات پرش اگر لایک و فراموش نکنید. این بود نوار امروز تا ویدیو آینده.